ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали паҳлавон куҷо гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Шон Омели баъди мағлубияташ дар муҳориба зидди Мераб Дувалишвили аввалин фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. барои ин муҳориба ман формаи хеле хуб гирифта будам. фикр мекунам ки дар лагери тамринии ман ҳамаи чизро дида буданд. ман бо беҳтарин ҷангварон тамрин кардам, лекин вақте ки ман ба пушт меафтидам, ин кори аҷиб буд. ӯ на он қадар калон аст, лекин нигоҳ нокарда ба ин, ӯ бениҳоят бақувват аст. ман гӯё ки ягон кор карда наметавонистам. ӯ аниқ беҳтарин ҷангвар дар таърихи вазни 61 кг аст. вазъияти вазни мо дар давоми якчанд моҳи оянда аниқ мешавад. фикр мекунам ки моҳи декабр барои бозгашти ман хеле хуб аст ва Умар ҷангвари хеле боистеъдод ва таълим гирифта аст, ба монанди дигар ҷангварони топ 5 топ 10, лекин ҳозир ман дар ин бора фикр кардан намехоҳам, гуфтааст Омели. ва дӯстон, ҳамин гуна Шон Омели ишора кард ки зидди Умар Нурмагомедов ҷангидан мехоҳад. шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? топови ҷангори вазни нимёна UFC Хоаким Бакли боварӣ дорад ки баъди шикаст додани Камару Усман ӯ барои камарбанд меҷангад, на ин ки Ислам Махачев. ҳамин ки ман Камару Усманро шикаст медиҳам, ягон гуна баҳс, ягон гуна гапу чап, ягон гуна асос намешавад ки ман дар навбатам. дар ин ҷо як шахс аз вазни сабук аст ки ба вазни мо омадааст ва фикр мекунад ки ҷои маро ишғол карда метавонад. мо ин корро намегузорем. муҳорибаи Махачев зидди Мадалена на он қадар муҳорибаи калон аст. ман сидқан боварӣ дорам ки Ислам бояд ки нишаста интизор шавад ки кай ман соҳиби камарбанд мешам, чунки ман барои ӯ аз ҳама рақиби вазнин мешам. ӯ маро ба замин афтонида ва нафасгир карда наметавонад. ман ягон маротиба дар карьераи худ таслим шудагӣ нестам ва ӯ аниқ бо ман дар стойка намеҷангад. агар ки бахти Ислам баландӣ кунад ва ӯ соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад ва Ҷекро шикаст диҳад, пас ӯ дар вазни мо намемонад. ӯ карьераи худро ба анҷом мерасонад ва аниқ аз чунин рақиб ба монанди ман мегурезад, гуфтааст Бакли. хотиррасон мекунем ки Хоаким Баклиро муҳориба зидди Камару Усман аллакай шаби 14 ба 15 июн дар турнири UFC Fight Night интизор аст ва онҳо дирӯз бори аввал муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. яке аз сомонаҳои хориҷӣ машҳур оид ба ММА Minnes MMA 6 ҷангвари нав ва проспекти вазни сабуки UFC-ро нашр карданд ки дар байни ин 6 ҷангвар Нурулло Алиеви бебоғ низ ҷой гирифтааст ва биёед мебинем ки ин 6 ҷангвар киҳоянд. варзигари тоҷик Нурулло Алиев бо рекорди 10-0, варзигари бразилӣ Маурисио Руфи бо рекорди 12-1, варзигари озарбойҷонӣ Назим Садиқов бо рекорди 10-1, варзигари аргентинӣ Эстебан Рибович бо рекорди 14-2, варзигари амрикоӣ Чейз Хупер бо рекорди 16-3 ва варзигари словакии Людевит Клейн бо рекорди 23-5. ва дӯстон, ин ҷангвароне ҳастанд ки бисёриҳо боварӣ доранд ки онҳоро ояндаи дурахшон интизор аст ва онҳо ояндаи вазни сабуки UFC-анд. ва бояд қайд кард ки дар байни ин 6 ҷангвар чӣ гуна ки мебинед танҳо як ҷангвари бебохт аст ва ин ҷангвар албатта ки Нурулло Алиев аст ва мо дӯстон боварӣ дорем ки ӯ ҳамаи имкониятҳоро дорад то ин ки дар оянда чемпиони UFC шавад. ҳозир бошад ба ӯ дар рейтинг ба боло рафтан дар кор ва ҳамзамон таҷрибаи худро боз ҳам зиёдтар кардан дар кор. дӯстон, шумо боварӣ доред ки Нурулло Алиев дар оянда чемпиони UFC шуда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.